салом дӯстон, имрӯз мо дар бораи Раҳими Ғармӣ ҳарф мезанем. Абдураҳим Бобуҷонов бо тахаллуси Раҳими Ғармӣ 4 марти соли 1979 дар ноҳияи Рашти вилояти Хатлон ба дунё омадааст. ӯ дар оилаи зиёӣ ба дунё омадааст. Падараш Муҳиб Бобуҷонов роҳбари яке аз хоҷагиҳо дар камароби ноҳияи Рашт кор мекард ва сипас ба боғдорӣ машҳур шудааст. феълан Абдураҳимро дар тамоми кишвар ва берун аз он бо тахаллуси Раҳими Ғармӣ мешиносанд. Абдураҳим Бобуҷонов шавқу завқ ба риёзиёт дошта, мисолу масъалаҳои мураккаби синфҳои 10-11-ро ҳанӯз дар синфи 7-ум ҳал мекард. омӯзгори ӯ дар ин фан Хоҷаева ба ӯ китоберо аз зинаи математикаи олӣ бо номи мисолу масъалаҳои мураккаб пешкаш намуд, ки чунин китобҳоро донишҷӯён дар макотибҳои олӣ кор мекарданд. то ҳол масъалаҳои математикаро дӯст медорад ва мегӯяд, агар варзиш баданро обутоб диҳад, пас илм мағзи сарро ба ҳаракат медиҳад. Абдураҳим Бобуҷонов аввалин бор соли 1996 дар синни 17-солагӣ аз Тоҷикистон ба Русия ҳиҷрат кард. Тиҷорати худро аввалан ӯ дар шаҳри Красноярск оғоз намудааст. ҳамзамон ӯ дастпарвари ашадии мактаби гӯштини тарзи озод дар Красноярски Федератсияи Русия буд. мегӯяд, ки варзиш ва риёзиёт барои рушди ҷисмониву зеҳнии ӯ замина фароҳам овардааст. то ҳол ӯ шавқи зиёд ба варзиш ва риёзиёт машғул шуданро дорад. Абдураҳим Бобуҷонов дар давоми солҳои соҳибкории худ чандин муҳоҷирони меҳнатии тоҷикро ба кор дар қаламрави Русия таъмин намуд. дар таъмиру навсозии роҳҳои нақлиётгарди аксар мавзеъҳои водии Рашт низ саҳми босазо дорад. ифтитоҳи кори тарабхонаи Бурак дар пойтахти кишвар низ аз ақидаҳои созандаи Раҳими Ғармӣ мебошад. таъкид ба ёдоварист, ки соли ҷорӣ ӯ ба 20 нафар оилаҳои ниёзманд ва 2 нафар ҳунарпешаи машҳури ҳаҷвии тоҷик Гулбаҳор ва Бахтиёр Раҳимов хона тақдим кард. ӯ ният дорад ба зиёрати хонаи худо равад. бо ҳамин тамом, то пахши баъдӣ, худо нигаҳбон.